салом алайкум тамошобинони канали Меҳроб Про. Рости бародаро, ҳар вақта дар канали мо видеои пахш мешид ки барои шумо бениҳоят хуб қабул мекардем шоу барномаҳо. Ва имрӯз як сториси 10 секундае мондум садама дар шаҳри Кӯлоб. Худи ҳамин рӯз 6 августи соли 2023 тақрибан соатҳои 7 ба 8. Ба бисёриҳо наворҳоро дидагӣ будем ва гуфтем ки маълумоти пурра олия маълумоти пурра неу каме ҳам дастрас кардем. дар ин садама як мошини боркаш дулан суръати баланд ногаҳон тормозаш аз кор мемонад, чандин хонаҳо ва мошинҳоро зер карда мутаассифона чандин нафаро ҳалок мешаванд. ба оилаҳои ҳалокшудагон худованд сабри ҷамил тия, худованд ҷошонро ҷаннат кунад ва ба мардуми Кӯлоб ҳамдардӣ хоҳонем ва гуфтанем ба шахсоне ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд ҳаррӯза редҳо рафтеса беҳтарин. Як чиза мехоҳам қайд кунам ки бисёртар садамаҳо ба чиз ҷавонҳо мешавад. аз ҷавонҳо илтимос эҳтиромона хоҳиш ки мошинро тез наронанд, ҷони худ ва дигарон ва наздиконро дар хатар намонанд. ҳар вақте ки сари чамбарак шидем як бор фикр кунем ки ду пои равон ду дасти кофам зарар кард. ягияе ки вақте суръати баланд меронем аз сад зиёд уже аллакай хатар моро дар бар аст ки гуфта намешавад. аз пеш мо ягон одам меброяд, ягон мошин меброяд, ягон ҳайвон меброяд. мутаассифона ҷони худ ва дигаронро дар хатар нагузорем. ва чӣ гуфтанем акма ба насиҳата нестам. ҳақиқатан ки ронанда ки ҳастам ҳамин рӯзҳо ҳамин чизҳо ҳодисаҳоро бисёр мебинам. ба ҳамин хотир илтимос эҳтиромона хоҳиш бародарои азиз ки дар роҳ эҳтиёт кунед. як бор дигар худованд ба нафароне ки дар ин садама фавтиданд худованд ҷояшонро ҷаннат гардонад. ҳамавақт дар ҳақшон дуогӯем. ҳазор раҳмат барои вақти пурқимататон.